از 850 сомон то 999 сомон. Та охири видеоро тамошо кунед. Бархтои королевский дубайский оригинали сифати дараҷаи олӣ бренд ҳамин регали настоящая бо плюс румол дора 999 сомон шуда дӯстони азиз. Ранги сабзи талха барг дорад дӯстони азиз ва ранги коричневе дорад. Ишон беҳад хушрӯ ҳар ду светош светои боия гуфти гапо светои багатия. Бренди Espira яке аз бренди машҳуртарини дунё шудагие ки беҳтарин сифатай беҳтарин киртора мебурора бренди Espira. Иам дӯстони азиз ҳамчунин 999 сомон остинакош гипюрдор беҳад багати баъдани фиолетови чашам ҳамчунин 999 сомон аднатони ипеки турецки тоза бренди гадиза буда духтаракои хушрӯ 999 сомон. Ана духтаракои хушрӯ икртада тана ҳамқа партуфтаги хушрӯ места инам шок цена 850 сомон. Бу купра ипекои королевский оригинали фасони гуфти гапои ҳозира ба гапи гуфти ба қавли гапои ҳозира бои 999 сомон и вариантакора ина кадомаш дар кора сокинони шаҳри бохтар метавонем бидурен заказ кунен ё ин ки биён аз наздик бо нархи дастрас назар ба дигар ҷойҳо арзонтар харидорӣ намоед. Вай духтаракои хушрӯ бовар мекунед ана мехед тройкачара 999 сомон кардаге. Румоли дантел дорад беҳтарин румолай отдельный румол дига намехарен. Бархти королевский сифатои дараҷаи олӣ ва қатиш ана мехел база дорад. Ани киртачора медонед то 1500 сомон 2000 сомон даже навор доштем. Иам двойкай дӯстони азиз беҳад модели хушрӯа ина база дорад қатиш ана боло пушиш бигем аҷоибот хушрӯ иёро ҷудо-ҷудоам пӯшида метавонед 999 сомон. Сокинони шаҳри бохтар хуш ба ҳоли шумо дига ҳоҷат ба ягон ҷо рафтан нест. Метавонед ами бозори хитон бозори фаровон биёен харид кунед ё ки дар ҳавои гарм ай хона набурен. Заказ кунед доставкатон роҳ мекунам. бренди Espira купра ипекои оригинали якум сорт 999 сомон. ини ипек чанд ишам духтаракои хушрӯ 999 сомон. Ба турецки киртачои сабу как баъзе одамо чизи скромния нағз мебинанд ё ҳам скромниан ҳам фасонаи хеле дизайни необычная. ира бинед духтаракои иш чанд сомон 700 сомон. ина бо корои дастӣ дора ду сета расветка дора. бозори фаровонда қарор дорем дуи мошина магазини 35 магазини 35 касе дастроға нофаҳмой бо метавонед хичонда занг бизанед дӯстони азиз. халатакои турецкий ҳастай бори гуанжои 140 сомон ҳастай турецкий 199 сомон. нигоҳ кунед гили калондор питон ва гарошкаи калон ва гарошкаи майда то 6 XL размер доранд дӯстони азиз. ҳамагӣ бо нархи 199 сомон туркиёша дӯстони азиз. ёрам беҳад хушрӯ бенишам нишончим ина бо гарошкаи майда ҳам доранд. анаи моделако бошад 140 сомон майчти ёш двойкан вош одиночкиан. Двойка барои хона хушрӯай. касе дасташ намераса қиматӣ бигира зиқ нашавен. молҳои хитоям беҳтарин чиза 140 сомон ина халатако. инамҷа чизе ки диден ҳама инам ё 140 сомон. сокинони шаҳри бохтар навори мо барои шумо. нашоти доставка маълумоти пурратар бо метавонед хичонда нависен. доставка низ ҳамчунин дӯстони азиз доранд. ба халатои баня махировка духтаракои хушрӯ ҳам занона ҳам мардона аз 400 сомон то 500 сомон ду сета нархай турецки тозанд. ина барои бародарҳои гироми қадри мо касе ки мегуфт халатои махировка навор намекунед мувофиқи талаби марҳамат дӯстони азиз. сайтшона мемонам ватсапшона мемонам сайти хичонда бидурен подписка кунед духтаракои шаҳри бохтар апуҳои шаҳри бохтарам метавонед ҳар вақт борои новинкашона дар сторисошон дар публикатсияошон мемонам бидурен тамошо кунед. пастело 180 сомон 130 сомон шуд. сокинони шаҳри бохтар навори мо барои шумо 130 сомон 210 сомони комплекта ҳама медона иш бошад 120 сомон. бренди аланара ҳама медона сифаташ беҳтарина чизи шута истифода мекардаге бо иваяй. хулас и бо свет мезана дига ҳоҷат ба свети фонарику светилника дига чиз неста. 120 сомон 210 сомон ё 130 пахтаи тозаи материалшон касе ки ай чиз харида истифода бурда ҳамон медона сифаташ аҷоибот хушрӯ. ина духтаракои хушрӯ чуноне гуфтем дар шаҳри бохтар қарор дорем. навори мо барои духтаракои шаҳри қирғанай. доставка хоҳед доставкаам равон мекунам. метавонед бинависен касе ки дар территорияи терминал доми алиф қарор дора метавона бия ай наздик бина харидорӣ кунад. ваҳба духтаракои хушрӯ покривалои арӯсӣ 1500 сомоне 650 сомон турецки тоза чизи хушрӯдор гипюрдора дӯстони азиз чизи шушта истифода мекардаге ғайр аз
арусако метавонанд дига одаморо ҳам харидорӣ кунанд. имрӯз қарор дорем дар шаҳри бохтар. навори мо барои сокинони шаҳри бохтар мебошад. дӯстони азиз, касе доставка дар кори доставка низ ҳамчунин ба ҳама ҷо равон мекунанд. рақамошонро мемонам оиди маълумоти пурратар суроға метавонем бо худшон нависем. бозори фаровон дуюм ошёна магазини 35 дӯстони азиз, магазинои бигем шишагишон мешавад, магазинои випшон даем. ане вариантҳоро 1500 сомон будага 850 850 сомон дага сери дорад. ва ин ранги пудрини меган чихали меган свети беҳад багати ира ай хали хулос 4 та расветка дора. на касе дар кори марҳамат дӯстони азиз. вибри пастел беҳад бисёр ай дар асл ай чанд сомон сар мешавад. ин якорам духтаракои хушру нигоҳ 850 сомон буда 650 сомон караган тоза турецкан ай 250 сомон сар мешавад то 850 сомона. пастел покривал ҳама намуча метонен бидурен заказ кунен ё ин ки биён аз мағозашон аз наздик бинен харидорӣ кунен. ман ашоти маълумоти пурратар рақам мемонам. суроға камтар ман қиинфаҳмой барое ки мо бозор нав омадагим навор надорем намедонам. шумо метавонед хичонда занг бизанем бо маълумоти пурратара дӯстони азиз ай хичон гирен. вариантҳои клетични касе мепурсид нигоҳ кунед ё беҳад чизи скромни хушрӯай. марҳамат нашоти доставка маълумоти пурратар рақамо калон дар рӯи экран. детский вариант для девочки ҳам доранд. картаҳои дубай ва турция анами қисмати боло 450 сомониш дагиян духтаракҳои хушрӯ ё хеле нархи наво набуданд 700 800 900 сомон буд. айни ҳол аксияи грандиозни тобистона қати 450 сомон. нима делакора дидена навор доштем 700 сомон ҳозир бошад 450 сомон. ани дасташон нигоҳ кунед дантелдор иёрам навор доштем 650 сомон айни ҳол 450 сомон. сифаташон беҳтарин ай чизи шута истифода мекардаги меёрад бовар ки дига ҷода 1000-1500 мефурӯшанд лекин навори мода бошад 450 сомон. суроға дӯстони азиз шаҳри бохтар бозори фаровон дуюм ошёна магазини 35 нашоти доставка маълумоти пурратар бо метавонед хичонда нависен. баъд ҷам халасине хушур дора касе ки дар ҳамин шаҳри қирған қарор дорад ҳоҷат ба бозор омадан ҳам нест ба душанберавӣ ҳам нест. бидурен заказ кунед дӯстони азиз шумо да доставка равон мекунанд. ини ласиначоя бинед чихе хушрӯак чиста барои очаҷоно варианти кушодаки хушрӯак 4 расветка дорад. баъд ани хел паплинакҳои турецки доранд материалошон беҳад ғавсаки хушрӯак ай чизи шута истифода мекардаги ай гуфти гапо киртай пастаяни шида ё метонанд асвижи тилои хушрӯ доранд дӯстони азиз. шӯбача курпа любой чи доранд палатенса плед бо чизе ки мехоҳед. нехел абаяҳои хушрӯ доранд киртошонам хай хулас вибршкалонай нархаш беҳад асрас. духтаракҳои хушрӯ купра ипекҳои турецки качествои дараҷаи олӣ ина варианти тигр ҳами ҳеҷ ай мода намерава ба материалшам ҳам ха хушрӯай 999 сом. касе ки ранги коричневия назмина коричневи барои шумо я ранге ҳаст ки ҳам хадавояй ҳам гуфти гапо бо материалш хушрӯай шута истифода мекунен. ай соли 2019 ман хадам ай ҳами покривал дорам духтарако ҳами қа материалш хушрӯай чизи шута истифода мекардаги и ҳам зимни дора ҳам ледни дора. шумода ҳозир ҳам ледни навор дорам ҳам зимни 550 сомон ай шахсан ман хадам 7-8 сол пеш ира 600 сомон хардагим не ки сифатш дараҷаи олия. ина расветкакош духтаракои хушрӯ духтаракои шаҳри бохтар бидурен заказ кунен ҳам қадни обычни скром якан нежни якан духтаро хели валвало санги маҳшарам дора барои одамои кӯдакдор мақсад барои арусакорам зурай барои одамои кӯдакдор варианти беҳтаринай. ва халатҳои махировка не хели комплектам доранд турецки метавонед заказ кунед ба курпои арусӣ калони ғавс чиста барои зимистона як дунё намуд доранд бо болештакҳои хушрӯ доранд хай пастел навлучка короче ҳама чӣ доранд. ин пастелошон ай 250 сомон сар кардаги то 850 сомон то покривал ҳама намудиш ҳастай. мо қарор дорем дар шаҳри бохтар дӯстони азиз бозори фаровон дуюм ошона магазини 35. суроға медонам қиинфаҳмоа ё нафаҳмидем ман рақам мондагим оиди суроға оиди маълумоти пурратар метавонем бо хичонда занг бизанен бинависен ё ин ки биёен аз наздик дида харидорӣ кунен ё ин ки заказ кунен доставка ба ҳама ҷо равон мекунанд. касе да халатҳои туркӣ дора бо халатҳои туркӣ ҳам дора ини арусако иҷа ҷои шумо ҳай биёен бо нархи дастрас харидорӣ намоед. ассалому алайкум духтаракои хушрӯ ҳам акаса созен хубед. имрӯз қарор дорем дар шаҳри бохтар дар бозори фаровон анаи мағозачаро ма шумо да аксияи грандиозни кардагиам видео мекунам тамошо кунед. и шарф румол мебини и киртоҳоро арзониша мебини киртачаҳоро бинед чихе хушрӯча 999 сомон. видеочаи моя гирифта тамошо кунед
подписка кунед дар саҳифаи апа, лайк монед, поделиться кунед духтаракҳои хушрӯ. Касе ки дар шаҳри Қурған қарор дорад, дарак надорад ки дар ҳамин шаҳри Қурған анами хеле магазини эксклюзив борои бренд, борои фирмени, анами хеле ластиначиҳо барои очаҷону апаҷону чизакҳои хушрӯ ҳастанд намедонед. Ман шумо дар духтаракҳои хушрӯ сайтшона мемонам. Ҳамин касе ки дар Қурған қарор дорад, дар ҳамо подписатсия кунед, метонед ҳар рӯза хариди худтона аз ҳамин сайти апа омада тамошо кунед, харид кунед, заказ кунед, доставкатон роӣ мекунанд. Ҳама чизакош эксклюзив. Бовар кунед, реально арзон. Даже ай бозори Турсия дам арзоне.